барои мо шумо мухлисон охири бозӣ ҳамеша ҷолибтарин қисм ба ҳисоб меравад. Фанати дилху даста он вақт бисёр асабӣ мешавад ва метарсад ки мабоду дастааш фурсатро аз даст дода боз голи сар надиҳад. аз тарафи дигар бошад интизор мешаванд ки шояд дар охири бозӣ рӯйдоде шаваду натиҷа тағйир ёбад. маҳз ба хотири ҳамин лаҳзаҳост ки мухлисон диққати бештар ба охири бозӣ медиҳанд. имрӯз мо низ ҳолатҳои ҷолиби футболиро дар охири бозӣ қайд мекунем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. ҳамлагари Милан Оливер Жиру дар ҷоми ҷаҳони охирин ба садри бомбардирони мунтахаби Фаронса баромад. дар бозии чемпионати Италия бошад муқобили Ҷенуа, Жиру маҷбур буд ки дар мавқеи кулан дигар бозӣ кунад. дар дақиқаи 96-уми дидор дарвозабони Милан Майк Миньян корти сурх барои қоидавайронкунӣ муқобили ҳамлагари Ҷенуа гирифт. сармураббии Милан дигар варианте барои ивази бозингарон надошт ва барои ҳамин Жируро ҳамчун дарвозабон истифода бурданд. ин ҳам сабаб дошт чун Жиру қадди баланд дорад. ба назар гӯё вақт барои ҳунари ӯро дидан кам буд, вале ӯ дар ҳамлаи рақиб дар дақиқаи 104 як ба як баромада бо мушт тӯбро кӯшиш кард ки дур созад. баъди як-ду расиш бошад тӯбро ба дасти худ гирифт. бо ин ро Жиру кӯмак кард ки дастааш ғалабаи минималиро соҳиб шавад. бозии хонагӣ муқобили Селта дар оғози ин мавсим ҳассос барои мухлисони Барселона буд. то дақиқаи 85 каталониҳо дар хонаи худ 1-2 мағлуб мешуданд ва мухлисон ҳатто ба мусовии даста умеде надоштанд. ба ин фикрҳо ҳимоятгари канори рост Жоау Канселу тамоман розӣ набуд. бозингари португалӣ сараввал ба Левандовски паси головар дод ва ҳисоб баробар гашт. баъдан бошад дар дақиқаи 89 нақши асосӣ боз ба Канселу дода шуд. Жоау Канселу бо суръати худ ҳимоятгарони рақибро дар ғафлат гузошт. Гави давидани Канселуро мушоҳида намуда паси дақиқе тарафаш ирсол намуд ки бо як расиш тӯб ба тури дарвоза ворид карда шуд. мухлисони Манчестер Юнайтед ҳам дар оғози мавсим чунин эҳсосотро таҷриба карда буданд. баъди рафтани сер Алекс Фергюсон кам ҳолатҳое буданд ки онҳо дар охири бозӣ ғалаба карда бошанд. дар бозии муқобили Брентфорд дар Олд Траффорд девҳои сурх 1-0 шикаст мехӯрданд. дар дақиқаи 87 ба майдон Мактомине бароварда шуд ки аксаран онро критика мекарданд ва интизори кӯмакашро надоштанд. онҳо намедонистанд ки чаро Тенхак ҳамлагаро ба майдон намебарорад. дар ҳол Мактомине исбот кард ки ӯ на танҳо дар ақибгоҳ бозӣ карда метавонад. дар дақиқаи 95 нимҳимоятгар дар ҷаримагоҳи рақиб буд. баъди бесарсомонӣ зарбаи ӯ дақиқ вориди тури рақиб гардид. ин анҷоми кор набуд. дар сонияҳои охири дидор Манчестер охирин ҳуҷумро созмон дод ва қариб ҳама дар ҷаримагоҳи рақиб қарор гирифта буданд. Мактомине дар вақти лозима дар ҷои зарурӣ пайдо шуд. баъди расиш ба Магуайр тӯбро бо сар ба дарвоза заду бо ин роҳ ғалабаро насиби дастааш кард. бозингари нави Реал Мадрид Ҷуд Беллингем тобистон бо нархи 103 миллион евро ба даст омада буд. бозиҳои аввалини ӯ дар оғози мавсим маблағи сарфшударо ҳалол карда истодаанд. дар даври аввали Лигаи Чемпионҳо мадридиҳо дастаи Унионро меҳмондорӣ карданд. Реал то дақиқаҳои охири дидор ҳимояи олмониҳоро шикаста наметавонист. хушбахтона дар дақиқаи 94 мухлисони Реал голро ҳам диданд. немҳимоятгар Федерико Валверде ба хулосаи зарбазанӣ омад. баъди зарбаи ӯ якчанд расиш ба ҳимоятгарони Унион шуда тӯб рост ба пои Беллингем омад. ӯ гӯё медонист ки дар куҷо бояд бошад. ҷуд ба ҷуз зарба задани тӯб дигар кореро надошт ва он гол ғалабаи аввалинро дар мавсими нав ба Реал овард. баъди чанд ҳафта ӯ аз худ боз дараки калонтар дод. дар Эл Классикои сафарӣ то дақиқаи 68 Реал 1-0 мағлуб мешуд. мадридиҳо бисёр кӯшиши шикасти ҳимояи Барсаро мекарданд, вале амали дурустро Беллингем карду зарбаи сахте зад. ҷуд аз масофаи дур зарбаи тирворе зад ки рост ба кунҷи болоии дарвоза ворид шуда ҳисобро баробар сохт. хеле медонед ин охири кор набуд. ҳолати ҳалкунанда боз дертар амалӣ шуд. дар дақиқаи 92 Беллингем боз номи худро дар протокол сабт кард. ӯ боз дар ҷои лозима қарор гирифту баъди расиши тӯб ба Лука Модрич тӯбро бо як расиш вориди дарвозаи Тер Штеген намуд. ҷуд дар аввалин Эл Классикои худ дублро марбути номаш намуд ва голи ғалабаоварро зад. боз кадом ҳолатҳои ҳалкунандаи охири бозиро шумо медонед? дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.